коридори холира съёмка кардааст. Ну, ама ки ашушени мекунад ки чизи ҳодисаи ози рух метавад. Бардор омада, салом алейкум. Бардор омада, салом алейкум. Хуш омадем ба канали Эсим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов ва рубрикаи дӯстдоштаи шумо, яъне ки видео подзаказ. Тамошо мекунем видеои страшилка. Ва бардораи канал дар шумо тавсия метавонам Гисар TG. Ссилкаи канал ҳам дар подсказка ва ҳам дар описанияи видео аст. Бидурин дастгирӣ кунед. Ну, то кадом андозае ки мумкин аст дар YouTube бародора ҳатто инем хеле видеои мара бисёрша монетизировать намекунад YouTube. Мо хотири шумо ма мекунам, яъне ки камай хеле видеоро монетизировать кунам. Ҳозир намирам медам мекунам, но ради того, что ки шумо да махулай, ман мекунам снимат. Ва ба ҳамин хотир максимална бародора дастгирӣ кунам хе видеоро. Агар ки хоҳем ки ма далшам хе рафтам бигирам, яъне ки максимална тақсимш кунед ҳар ҷода куҷода ки ҳастен, лайк, дизлайк, любой чи короче, хто мефаҳмед. Пешаи видеоро тамошо кардан бародора ссилка дар комментария закрепить дага. Шумо метавонед ки ба ин ссилка гузашта регистратсия кунед дар бурди ҷанговаро, бозингаро, любой намуди бозӣ сум кор кунед ва фаромӯш накунед бародор агар ки гузаштен регистратсия карден якум бор кӯди канала истифода барем. Вақте ки шумо сум мегзаронед, чанд та мегзаронед, ҳам қадар суми шуморо дар шумо бонус метавам. Мисол то 6000 рубла метавонед бигзаронед, ҳам қадар бонус дар шумо меояд. Сар мекунем видеоро бародор. дар видео бародоро саги ҳастае ки намехоҳад ки ба ҳамин лесница бихамба. чӣ сабаб метавонад боша? Агар хел нигоҳ кунем, нигоҳи подозрительна, яъне ки саго вақте калашона ҳар тараф то метаванд, яъне ки ба ҳар чишм нигоҳ мекунанд. Гӯё ки чизеро дидестае ки мо надидеста бошем, барое ки дар ӯ ҷо соҳиби хона ҳеҷ надидестиянд. Ай поёнам камера кардастиянд, ай болам нигоҳ доранд, дар лесница ҳеҷ нест. Аз саг бошад намехамба, ӯро бихам гуфтесиянд, мисли ки чизеро дидеста бошад. Ба фикри шумо чӣ ба саг намехамба? Чи? Это невозможно. Шумо мумкин бигӯед ки ӯ ай лесница метарса, ҳам хесаго аст ки намехамба. Не бародор охи, ӯ ба дигар лесницаҳо мехамба. Именно ба ҳамин намехамба. вариантитон набинависем ки чӣ ба. Як логический дига вариант метавона боша ки, ну агар ки бигем ягон чизи ғайриоддӣ надида боша, ягон чизи ғайриоддӣ ҳамҷа набоша, як вариант танҳо ки ҳамин саг ҳамин лесница ғалтидагия ё ки тела шудагам ба ҳамин лесница, именно мумкин ба ҳамин хотир битарса. ҳайвонам хе чиз доранд, як ҷое ки як бор ҳамон ҷо дард ҳис мекунанд, дига ба ҳамон кора намекунанд. ҳамин хел ҳатто экспериментҳо гузаронда шудагия мушодау чизода, ҷое ки токшон мезанад ки ягон чи мекунанд, эксперимент мегузаронанд, дига ҳам ток агар ҳамон раҳ яъни ма мекунанд, дига ба ӯ раҳ намераванд. возможно ҳам хе боша, но ба гап дар ҷае ки чӣ ба нигоҳ мекунад тагда, мисли ки чизеро дидеста. шумо бардор вариантҳои худтонро дар комментария бинависед. 2 9 Б И бача бародаро дар канали худаш стрим кардааст, бозӣ гузаштааст. Киртае ки дар танаи деворш, яъне ки дар танаи дараш кашолае ҳамон меҷунба. Ба фикри шумо сохта ё ин ки ягон чизи ғайриоддӣ дар комнатаи рух метавад. Чиқдр ки шумо мебинед бародаро кирта мехеза остинаш ва мисли ки ҳей салом алейкум. Салом алейкум. Привет. Ёки ну hello гуфтеса балавзи хичон. Агар бародар айҷият сохта буданаш фикр кунем, якум моментш ки ин тарафи кирта нишон дода намешава, метавонад ки ягон кас ягон чихати бардора ва ди моментш бардора ман мемонам ку заметид мекунед шумо. кай замет накарда боша бародаро вақте ки кирта мехеза блеск мета, мисли ки дар ҳамон остинаш скотч приклеит кардаги боша. яъне ки чӣ вариант метавонад боша? Агар ки бигем айҷияти сохташ фикр кунем, дар ҳамон остинаш ягон кас ну ягон ришта ё ки ягон зира монда клей кардаги скотч қати мекаша ҳамонро. Но агар логически мо фикр кунем, агар ман мешидим мисол ҳам хечи сохта мекардам, ҳеҷ вақт ба скотч намекардам, барое ки скотч метова. Просто ҳамон медухтиша бигем я риштара мекашиди хубтар мешид. Вот тогда. Ну и предположение мае бардор, шумо метавонед фикр кунед дар комментария бинависед ки ба гуфти шумо чӣ рух додааст дар ҳаминҷа. дар Британия бародор дар як магазини музикални як бора шаб дар камераи
видеонаблюдении дута чизи ғайриоддӣ ба назар мерасад. Якумаш аниқтараш рӯзтар рӯзда рух метавад дар рӯзи корӣ, дуюмаш боша шаб. Шумо дар камера мебинед ки чӣ хел бародора як соя вориди магазин мешавад, мегзарад дар магазинда. Бале метавонем фикр кунем ки и ягон памех дар хидди видеокамера шида, не ки иша чӣ мегӯянд дин вариантча ки имена бо шаб рух метавад. Чӣ хеле ки шумо дестем бародора дута гитара аз ин тараф ба ин тараф меҷумад. Агар мо фикр кунем ки ягон ҷо дуит кайса private рӯстеста и ҳолатда дигарош ҳам меҷумбидан. Ну ҳам баъд гитара мисол қадар сабук нест ки ба шамол қати буҷумба. Мисол бугӯ ягон вентилятор ягон чи гирён бошад, дигарош ҳам метонистанд ки остак буҷумбанд, не ки имена дута айбайни ҳамо меҷумбанд, асталниш намеҷумба. Вариантҳои хитона бинависем бародора ки ин кор чӣ хел метавона бошад. Дари яъне ки комната меҳмонхонаи ва камераи датчик слежени дорад, яъне ки ичхи камерои ҳастанд ки вақсад постоянно снимат намекунанд. Вақте ки дар хона ҳаракат шид, баъд камера гирён мешавад записаш автоматически. Вақте камера гирён но запис намешавад. Вақте ягон чи ҷунбид гирён мешавад запис гирён мешавад, не ки мо чӣ хеле ки дестем дар хона ягон ҳаракат нест. Пас чӯ ба камера гирён шид? А вақте ки бародаро мо ба диққат видеоро тамошо мекунем, уже страшнитар мешавад. Экрани телевизора нигоҳ кунем бародаро, як одам мегзара, не ки гап дар ҷое ки телевизор гирён нест, бародар телевизор киштагиай, аниқтараш и отражение одамай ва дар комната одам нест. Чӣ хел? Ба фикри шумо чие бародар? Агар ки призрак набошад, значит ки фейк ай. Я вариант дига метавона боша ки ай у тараф, ай и тараф, ну то есть ки дар бари девол ранги дари комната дида мешавад. Не ки агар ба он шарти ҳам дар комната ҳам кас гузашта боша, дар ин қадар растани дроз наметавонед за телевизор бигзарад. Ну вариантҳои хитона бародаро шумо дар комментария нависед. Як хонае ки дар наздики ҷангалай, соҳиби ҳам хона дар хона як аз тарафи берун як овози ғайриоддӣ ҳис мекунад ва камера мегирад, мехоҳад ки бубурояд ай берун кӯи овоз ай куҷое. Овозе ки мисол постоянно намешнаванд дар ҷойи овоз. Мегирад ҳавлиш мебурояд. Яъне ки мехоҳад бифаҳмад ки звук аз кадом тараф меяд, не ки источникша намеёбад. Ну нахер. Отец. Як хел логически агар фикр кунем, видео дар моҳи декабр, яъне ки дар моҳи декабр ҳамон вақти бозию чизои рӯбоҳоай, ну кадом корошон ба фикри мугаддат кардем. Не ки ну хиди овоз монанд нест ба овози рӯбоҳ. Ва ин одамое ки дар ин ҷо зиндагӣ мекунанд, якум сол нест дар оҷа пургӯҳ, чандин сол зиндагӣ мекунанд ва чӣ хичон мегӯяд, мегӯяд ин хел овоз мо якум бор шунавидем дар ин территория. Агар шумо бидонед бародар овози ки дар комментария бинависен ва бинависен ки мехостем дар ҳамин территория зиндагӣ кунем. Не нимара бигӯен без разница хая овоз буда. Чӣ гап не? Бародаро хотиррасон кунам ки дар канали мо конкурс гузаштааст ва дар ин конкурс 86 та призай. Ҷои якум як хонага, дута сечкаи дига, дута Opel, якта Nexia, 50 дона телефон, 30 дона телевизор. Одаме ки аз ҳама билет бисёр мегирад, телефони Samsung Galaxy S20 ё ин ки суми ӯ, яъне 100 000 рубл туҳфа карда мешавад. Чӣ шумо дар ин конкурс метавонед ки иштирок кунед. Номерои картаву WhatsApp бародар дар рӯи экрани шумо ҳастад. Як билет 700 рубл нарх дорад. Дар ҳамин карта суми билетона мегзаронед, чанд билете ки мехоҳед гирифтан сумша мегзаронед ва чекша қати ному фамилия ва номери телефонтон дар номерои WhatsApp роӣ мекунед. Аз ӯ тараф билета дар шумо роӣ мекунанд. Общи 3800 билета бародаро, 1500 дигараш мондагӣ. Ҳаракат кунед. дар ин видео бародаро бача коридори холира съёмка кардааст. Ну ама ки ашушени мекунад ки чизи ҳодисаи ози рух метавад. ки дурӯғ мегӯяд специално кардааст. Намедонам бародаро, не ки дар видео дида мешавад ки як коляскаи холия, инвалидни коляскаи ва ӯ тамошо кунед. бале чӣ хеле ки шумо мебинед ӯ меҷунбад. Чӣ хел мешавад ин кор рух буда? Бале агар ки мо бигӯем ягон риштара бастагия, не ки вазн коляска кади туғури намегирад ки просто ришта бикашавора ӯ мекунад, не ки ягон зи боша. Ну агар аз ҷиҳати монтаж фикр кунем бародаро, монтаж хеле любой кор карда мешавад. Но автори видео мегӯянд ки ягон монтаж нест, реалния. Фикри шумо бародаро чие? Дар комментария бинависед. Ва то что ки коляска именно тарафи ҳамон мегарда, метарса мегирезад. Sì, sì. No.
با یک طرف دیگه هم باردارو چی میکنه که اگر که یگان چی بستگی میبود در پولش خیلی شما میبینین اتراژنیا در اتراژنیا میتوفت نکته اینجا خیلی چیز دیگه نمیشه. فکر اغلب ناباردار در کامنتر بنویسین و ویدیو نو انتظار باشین.